ҳамкориҳои илмӣ маърифатӣ байни муассисаҳои таҳсилоти олии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон рушд меёбанд. Дар ин асос Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳамкории самарабахшро бо Донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов ба роҳ мондааст. Дар таҳкими муносибатҳои неки ҳамкорӣ устувор ва рушдёбандаи ду кишвари дӯсту бародар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон роҳбарони ҳарду давлат нақши меҳварӣ доранд. ҷиҳати тақвияти ҳамкориҳо ҳайати Донишгоҳи давлатии Самарқанд аз Донишгоҳи миллии Тоҷикистон дидан намуданд. Нахуст меҳмонон бо намоиши китобҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, китобҳои тозанашри илмию таълимии омӯзгорону муҳаққиқон, дастовардҳои Маркази биотехнология, Парки технологӣ ва Институти илмӣ тадқиқотии донишгоҳ шинос шуданд. Дар ҳамоиш муовини Сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ раёсат, омӯзгорону донишҷӯёни Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва масъулони Донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов иштирок доштанд. Дар чорабинӣ ба ректори Донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов унвони ифтихории доктори фахрии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон супорида шуд. профессори Донишгоҳи давлатии Самарқанд ҷумъа ҳамроҳ изҳори миннатдории худамро аз номи донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии Самарқанд, аз номи аҳли илму аҳли маърифати Самарқанд бисёр мерасонам, ки ҳамаи ҳамин бо шарофати сарвари кишвари Ӯзбекистон ҷаноби олӣ Шавкат Мирзиёев ва ҷаноби олӣ сарвари миллат Эмомалӣ Шарифович бисёр ташаккурхон мегӯем, ки ана ҳам хеле имкониятҳо ба мо фароҳам оварданд. Барои халқ, барои ватан, барои ҳарду президент хизмат ки кардан ҳам қарз аст, ҳам фарз аст. мо аз имрӯза масалан тантане ки барои супоридани доктори фархии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ба ректори Донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидович, доктори илмҳои техникӣ профессор Рустам Иброҳимович Халмурадов, бисёр хурсандӣ, бисёр тантана, бисёр барои ҳарду донишгоҳ идаст барои мон имрӯз. баромаду самимияту меҳрубоние ки аз тарафи раҳбарияти донишгоҳ бисёр зебо суханҳои бисёр баланд гуфтанд, тақдимот бисёр зебо гузашт. ташаккури зиёд. ҳамаи ин хизматҳо барои пешрафти маърифати мардум, маърифати донишҷӯён, мақсад ва мароми ҳарду донишгоҳ дониши баланд додан ба навҷавонҳо. ҳамту дипломи хуш додан не, дипломи бекора додан не, дипломе ки масалан соҳиби илм бошад, соҳиби дониш бошад, барои халқ, барои ватан, барои миллат, барои ояндаи масалан насли наврас хизмат мекардагӣ диплом бошад. ҳамин барои савияи баланд тарбия кардани ҷавонҳо дар оянда ҳарду донишгоҳ боз ҳам бештар, боз ҳам хубтар, боз ҳам хонотару болотар хизмат мекунанд ва ҳамин дӯстию ҳамин самимияти алоқаи байни ду донишгоҳро нағзтар ба роҳ мебонем. ташаккури зиёд барои қабул, барои самимият, барои меҳрубонӣ бисёр ташаккур. дар идома доир ба заминаҳои устувори ҳамкориҳои илмиву фарҳангӣ ва таълимии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Ӯзбекистон андешаронӣ сурат гирифт. гуфта шуд, ки ҳамкориҳо байни муассисаҳои таҳсилоти олии ду кишвар сол то сол рушд меёбанд. дар охир барномаи бошукӯҳи фарҳангӣ иборат аз шеъру сурудҳои васфкунандаи рушди муносибатҳои дӯстонаи Тоҷикистон ва Ӯзбекистон пешниҳоди ҳозирин карда шуд. сипас ҳайати Донишгоҳи давлатии Самарқанд ба номи Шароф Рашидов аз осорхонаи Пешвои миллат, ки дар бинои факултетҳои иқтисодии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҷойгир аст, дидан намуданд. ин иқдом дар таҳкими ҳамкориҳои илмӣ, фарҳангӣ ва маърифатии ду давлати дӯсту бародар Тоҷикистон ва Ӯзбекистон нақши бориз мегузорад.